Ассалому алайкум, ватанони зинда, саломату хонадону сарбаланд бошед. Ана ин доме, ки пушти ман дида истодед, дар анами доман тоҷико ҳастанд. Нишастагиам ҳаминҷо, ки овози тоҷико мебиёянд. Бо ҳамдигарашон гап зада истоданд, чақчақ карда истоданд. Дар ин шаҳри мо тоҷико бисёр, Худованд баракатшон диҳад. Хоб, ана ки нигоҳ кунед, як чизҳои ҳикматонаро ба шумо хостам хонам. Мегӯяд, ки дунё 3 рӯз аст: дирӯз аст, имрӯз ва фардо. Дирӯзаш, дирӯзат гузашт, имрӯзатро ғанимат дор, зеро фардоят маълум нест, зери хоки ё болои хок. Инро дар Ютуб тамошо кардам, сайти умратро ғаниматдон, умро ғаниматдон, сайти умро ғаниматдон ҳаст дар Ютуб. Агар касе ки шавқовар бошад, тамошо кунед. Дар ҳамон сайт суханҳои, чӣ мегӯянд, чи аст, хуби, чи аст, ҳикматона мебошад. Хоб, гӯш кунед, ба шумо гуфтаниам, ки амин умре, ки дирӯз гузашт, чӣ гуна гузашт ва дар куҷо гузашт, бо чӣ корҳо чӣ будем, машғул будем, дар ҷавониамон ба чӣ корҳо машғул будем. Мегӯяд, ки умри дирӯз, дирӯзат гузашт. Дирӯзамон ин умре, ки аз кӯдакиамон то ана ҳамин рӯзамон дар куҷо гузаронидем, чӣ гуна гузаронидем, ба чӣ корҳо машғул шудем, чӣ манфиате овардем, чӣ зараре ба касе овардем, ҳама инҳоро бояд ки пеши рӯ биёрем. Чӣ касе аз мо манфиате гирифт, чӣ касе аз мо зарар гирифт, чӣ касеро мо ранҷонидем, чӣ касеро туҳмату буҳтон кардем, ба халқу ватан ягон хизмат кардем, ягон кас моро эҳтиром мекунад, дар назди касе эҳтиром дорем, донише дорем, илмеро гирифтем, касберо омӯхтем, касеро ба роҳи рост, мисол ки, равона кардем, касеро насиҳат кардем, касеро мисли ман тавбат кардем, касеро аз мушкилиҳо яшо осон кардем, ба монанди ҳиҷама қатима тавбат кардан, чӣ қадар бемориҳои қанду, бемориҳои астма, бемориҳои бронхита ма тавбат кардагем. Духтарҳое, ки шавҳар карда наметавонистанд, мефиристоданд, ки дуо хонда биён, онҳоро ҳиҷома мекардем. Шавҳар ҳамин як бор ҳиҷома мекардам, шавҳар тӯй даъват мекардам, тӯёшон рафтагӣ нестам, фақат ба телефон сообщение менависам, табрикот мекардаму: «Илоҳо, бароят бахт мехоҳам, ки хушбахти ҷаҳон бошӣ, бароят бахт мехоҳам, ки шоҳи ошиқон бошед». Ҳамин гуна, чӣ мегӯянд, барояшон сообщение менависам, ки дар тӯи ягон ташо рафтагӣ нестам. Мегуфтам: «Бехафагӣ, ман рафта наметавонам, ман шумо тавбат мекунам, шавҳар кунед, таваккал ба Аллоҳ таоло». Кӯдакдор мешудам, бо мара: «Муаллимаҷон, шумо ҳам табиби мо ҳастем, ҳам муаллимаи мо ҳастем, ба чӣ биёем гаҳворабандон?» О, марам, ман вақти гаҳворабандонида иштирок кардан надорам, корам бисёр аз сарам зиёд, вақти сархолӣ надорам. Ана ҳамин гуна мекардам тавбат, ҳиҷома мекардам, мисол ки, чӣ мегӯянд, ана сиёдона қати тайёр карда медодам, тампон тайёр карда медодам. Медодам: «Равед, кунед, таваккал ба Аллоҳ таоло, таваккал ба Аллоҳ таоло, таваккал ба Аллоҳ». Ана ҳамин гуна ҷавониамро ман гузарондам дар Тоҷикистон. Бале, аз шумо бояд фикр кунед, ки гузаштаатон чӣ гуна гузашт. Дирӯзат, мега, гузашт, имрӯзатро ғанимат дор. Имрӯзамонро бояд ғанимат дорем. Чӣ гуна ғанимат дорем? Як сухани хуб бояд ки ба касе гӯем, як рафтори хуб ба касе кунем, ахлоқи хуб бояд ки дошта бошем, комментариҳои нохуб дар касе бояд нанависем, сухани қабеҳ бояд нанависем. Ғанимат бояд дорем. Барои чӣ? Зеро фардо маълум нест, ки зери хок ё болои хок. Зеро ки фардо маълум нест, ки мо дар зери хок ҳастем ё ки дар болои хок. Ана ин гуна, ҳамватанони азиз, ҳамзабонони ман дар рӯи олам, касе ки маро мешунавед, таърих гувоҳ ҳаст, мегӯянд ку, таърих гувоҳ ҳаст. Бинед, ки шогирдони ман якта якта дар сайти ман баромада истоданд, нависта истоданд, ки ман дар куҷо таълим додам. Дар Донишгоҳи исломӣ ман таълим додам, дар мактаби миёна ман дарс додам. Шогирди мактаби миёнаам мебароянд, пайдо мешаванд оҳиста оҳиста. Дар марказҳои шахсӣ ман шогирдон баромада, ку шуморо касб омӯзондем. Касби ҳиҷомаро дар ҳаётамон доимо ба кор меравад. Ман дар марказҳои, чӣ мегӯянд, шахсӣ ҳам ҳиҷомаам таълим медодам, ҳам массажро, ҳам забони англисӣ, хоб, ҳам ёрии аввалии тиббӣ таълим медодам. Дар мактаби миёна забони англисӣ таълим медодам. Дар Донишгоҳи исломӣ ақидаи Абу Ҳанифа, илми ҳадис ва забони арабӣ таълим медодам. Дар бинед, ман ҷавониамро ҳамин гуна нагузарондам беҳуда. Ҳамин қадар серкор будам, ҳозирам серкорам. Не, бо шумо менависам, ҳамин хел чизҳо ба шумо ҳозир баромад мекунам. Мана ин, чӣ мегӯянд, сайти ман сайти чи нест, гуфтам ку ба он кас, сайти шиносоӣ нест. Гуфти ҳамун шогирдем, ки аз Ваҳдат, гуфт, ки: «Муаллимаҷон, шумо дар Россия бихонем ку, хонда биёен, дипломи медколлеҷ гирен, шуморо рост операционный мебаранд. Маънои гапа фаҳмидем, не? Яъне ки охир ман фельдшерам, ман доврачебный ҳастам, лекин ман саволои шуморо, ба тамоми саволои шумо ҷавоб медиҳам, ки барои ин ки ман китобҳои тиббӣ беҳад зиёд хондам, ба забони арабӣ, ба забони тоҷикӣ, ба забони русӣ, пеш аз он ки медколлеҷ дохил шавам. Ба тамоми саволҳои шумо ҷавоб медиҳам. Чуне ки дар рикшо дар Тоҷикистон истагиам ку, заказ любой ҷо мегӯям ку, ман дар любой саволи шумо ҷавоб медиҳам. Кадомеш ки натонистам, дар ман маълумот ки нест, мегӯям, ки ба духтуратон муроҷиат кунед ё ки ба мо мутахассис. Мисол, ман ҷарроҳ нестам, хирург нестам, мегӯям, ки ба хирург, мисол, муроҷиат кунед. Ҳолон ки мо хирургия хондагием дар ин чиз, медколлеҷ, ман фельдшер мебошам, фельдшер, касби ман фельдшерӣ аст. Гуфтем, шогирдам ки гуфтанд, ки агар шумо дар Россия диплом биёед ки, мегӯянд, ки дар Россия хондаги, рост шуморо оператсия мебаранд. Лекин ман рост операционный равам, дар он ҷо ман ҷарроҳ шуда кор намекунам. Ёрдамчи, ассистент метавонам кор карда, ёрдамчии ҷарроҳ, лекин ҷарроҳ не. Ҷарроҳ, ҷарроҳ медонед, чанд солҳо мехоҳанд, ҷарроҳ мешаванд. Ман 4 соли хондагӣ, ман ягон духтури, чӣ мегӯям, болои боло ман нестам, лекин поёнам нестам. Ба қадре ки метавонам, ба саволҳои шумо ҷавоб медиҳам. Савол диҳед, ман ба саволҳои шумо чӣ қадаре ки метавонам, ҷавоб медиҳам. Бовар дорам, ки ба 80 ё 70% саволҳои шумо ҷавоб дода метавонам. 100% не, аз нуқтаи назари тиб, лекин аз нуқтаи назари ислом 100% ба саволҳои шумо ман ҷавоб дода метавонам, барое ки маълумоти аввали ман, якуми ман ин маълумоти пурраи олии исломӣ аст. Хуб, миннатдорам аз шумо. Қадрдонӣ кунед моро, беқадрӣ накунед ва лайку, подписатсияю поделитьсятон нағз рафта истодааст. Бо ҳамин суръат ба пеш равед. Ман шумо бовар дорам, ки чӣ мегӯянд, аудиторияи ман калон мешавад, иншоалло. Ба пеш меравем, иншоалло. Зиндагӣ ба пеш мегӯем, ба пеш, ба ғалаба. Ҳамин пеш худ зиндагӣ пеш намерад, ки ман мекунам, видео мегузорам, шумо тамошо кунед, лайк монед, подписаться кунед, поделиться кунед ва комментарий нависед. Ҳамеша ба пеш меравем, иншоалло. Ман дар хизмати шумоён будам, ҳастам ва, иншоалло, ки то оне ки зинда ҳастам, мебошам. Миннатдорам шумо.